ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикони муҳтарам, хушомадед ба канали мо. Дар ҳамин аввори имза мо якчандта мошинро аз ҳар як нуқтаи Туркистон барои шумо пешниҳод кардагем бо нархҳои арзон. ҳар рӯза мо комментарҳоро мехонем, аз рӯи комментарҳо мошин пешниҳод мекунем. бачаи азиз, шумо хона, мошин, замин, квартира, техника, компания дорем, метавонед сураташа бо ҳамроҳи маълумоташ равон кунем, мо рекламаш мекунем. бачаи азиз, дар комментария нависед ба шумо аз кадом маркаи мошин лозима, мо ҳамонро зиёдтар мемонем. фақат бачаҳои азиз, дастгирӣ шава, лайкура монен, поделиса кунем, подписатсия, ҳама каса ба пеш мегзарем ба илони мошини рӯза. эълони якум бардор азиз, мо дар равон кардан опели фурӯшӣ дар Москва, дар метро водни стадиони бачако, солиш 97 бо нархи 90,000 рубл. ҳам бардорам бениҳоят хоҳиш кардан ки суруша сумда кора ба мошина фурӯшем. касоне ки дар Русия қарор дорен хоҳиши мошин харид дорен, ин ҳамин мошина барои шумо тавсия медиҳем ки мо дар гуфтан ки ҳолати мошин хуб ай, 4 та баллони 70-80%, расходиш кам ай, дар 100 километр 8 литр бензин расход мекунад, кашиш мотор хуб, дарони мошин кушоди хушрӯ, сиденир тоза ка гуфтан, самбуфирош ама тарафа қонун хоида, моторшам нав, ҳамиқа ки документ надора бардор азиз. касе ки мошин хар ҳастен дар ҳамин рақамҳо занг занед, +3 тана 719 муомила кунед, мошина гиред. шерои на лайкҳо рамонем, масъалаи лайка бинен, видео поделисашам бардорам мошина базии фурӯшам. дем эълон, боз як дона опел дар шаҳри Роғун бачакои азиз, бо нархи 28,000 сомонӣ, солиш 93 ай. мошин дар шаҳри Роғун, ходовоиш 100% гуфтан, документаш 7 моҳи дигай, балонош 80%, боз муомила дорад, беҳуда нороҳат накунед. хай шерои нар дидестен хитон ҳолати мошина аз рӯи ҳами видеош дар кадом состояние ай. хай бо касое ки харидор ҳастен дар ҳамин рақамҳо занг занен, хитон нашоти ҳами нархош гап занен, чахчах кунен да. 28,000 сӯзишош бензин газ ай, солаш 93 ай, моториш 1.6, коробкаш механика. муомила кунед, нашоти нархаш рафта мошина харида кунед. бо арзон ҳам мешава бачаҳо азиз. сеюм мошин фурӯшӣ Daewoo Nexi дар комментария бачаҳо хоҳиш карден, я барои шумо мондем бо нархи 13,000 сомонӣ. мо аз рӯи комментария зиёдтар мошинро пешниҳод мекунем. касоне ки дар комментария менависанд ҳамин мошинро мо зиёдтар пешниҳод мекунем бачаҳо азиз. бо нархи 13,000, сӯзишориш бензин газ, солиш 95 ай. мошини Корея гуфтан, документаш буштегай, газ бензин, баллонои пешиш 90%, қафош 50% гуфтан, бо муомила дорад. ҳамин рақамҳо дар занг занен, рақамҳои Русия ай. касое ки дар Русия ҳастен занг занен, набоша WhatsApp шунависен, боз ответ метад шумода. ин мошин дар Душанбе аст, тарафҳои пости Ҳисорда. ягон харидор аниқ боша, бо муомила ҳам доштааст. хай касоне ки Nexi хар ҳастен, барои такси задан гуфтан беҳад удобни ай, камразходи хушрӯк ай. хулоса хай бардор азиз, шумо ҳам хеле хона, мошини, замин, квартира доред, метавонед сураташ равон кунед, мо реклама мекунем, фурӯхта метавонем бачаҳо азиз. мақсад ҳам масъалаи лайкҳоро конкретно бинен, лайк камонен, даш тамошо кунен, я дастгирӣ кунен. мошини чорум бачаҳо азиз, боз як дона Daewoo Nexi равон кардан бо нархи 9,000 сомонӣ. коробкаш механика ай, мошинча дар ҳолати хуби темӣ қарор дорад, ходовоиш соз ай, баллонош 60% ай, ҳуҷҷатош буштег ай. срочно бояд мошина фурӯшем. хайна бардор азиз, Nexi дигаре бо нархи 9,000 мошина мехарен, мисол документиш мекунен, ҳай кам мегардад бачаҳо. ҳамин рақами 94 52 00 занг занен, оиди ҳамин мошин маълумоти муфассала гирем бачаҳо. просто чахчах кунен, нарх набоша, равен мошина харидор кунен. моро фаромӯш накунед бачаҳо. я раҳмат мегӯям, иншоалло мо розием. мошини панҷум Daewoo Lacetti. дар комментария дар навори пешина бачаҳо хоҳиш кардан ки Lacetti монем, ина барои шумо дар бохтари Қурғонтепа бо нархи 28,000 сомонӣ. душвор танҳо бензини холӣ, солиш 2004 ай. мошини кӯна ҳам нест бачаҳо. мо дар соҳиби мошин қайд кардан ки коробкаш механика, ҳолати мошин хуб ай. срочно бояд фурӯшем, ҳамаш 100% ай. арзон намешаванд ки.
мотор 1.8 солиш 2004 бачако соҳиби ҳамин ласети Акай Умар аст. Занг занен аз номи канали мо иншоалло бо ягон сум арзон мекунад. Пробегаш 11111 коробкаш механика. хайр рақамаш ҳам мемонем муомила кунем нашоти нархаш гап занен худтон рафта мошина харидорӣ кунем. газ надорад, танҳо бензини холӣ. солиш 2004 моториш 1.8. ҳолати мошина гуфтан хубай карочи. мегзарем ба шашум мошин фурӯшӣ. Chevrolet Niva дар куни бодом аст бо нархи 30000 сомонӣ. ҳолати мошин хубай. конкретни гуфтаган коробкаш механика. пробегаш 12345 бачаҳои азиз. илтимос биёда занг назанед. дар ҳолати хуби техника аст. мотораш 1.7 литр. солиш 2003 сол бо нархи 30000 сомонӣ. расмош хай дорад. ҳозире ки нивахар ҳастен дар ҳамин рақамҳои рӯи экранда 919 86 70 77 занг занед муомила кунед нашоти нархаш. солиш 2003 26 бензини холӣ. моториш 1.7 коробкаш механика. ҳай занг занед бо чахчах кунед нивахаро барои шумо мондем. шумо сухан кардем мо мондем. эълони ҳафтум бачаҳои азиз. ваз приора. бениҳоят мошина талаботаш зиёд аст. дар ҳар як навор бачаҳо хоҳиш мекунанд ки дар комментария приора монем. я барои шумо боз як тега мондем бо нархи 20500 сомонӣ. солиш 2008 аст. моториш 1.7 литр коробкаш механика. ҳуҷҷат дорад. моториш 100% электропакет. фонли гулковат кардагӣ. мошин на хадул бо ҷо мерава. бек камбудӣ аст. мошин дар ҳолати хуби техник қарор дорад. бисёр арзон намешавад. илтимос беҳуда ғам натинг гуфтан нашоти нархаш ҳамин чахчах кунен муомила кунен гирем мошина хулоса. дар территорияи ҷалолиддин балхӣ румия бо нархи 20500 марамат занг занед. аз мо як реклама бимонем бачако. мошини навбатии Toyota Corolla дар душанбе бо нархи 79000 сомонӣ. состоянияш хуб аст. американка гуфтан. мотораш коробка ходовой 100%. кондисионераш ях аст. киселаи бадай. мотораш 1.8 автопилот гуфтан боз. пробегаш 120000. 1.8 мотор бо нархи 79000 сомонӣ фурӯхта мешавад. танҳо бензини холис шӯрӣ. газ задагӣ нест. Toyota Corolla дар душанбе савдо дар назди мошина бачако. ина барои шумо Toyota Corolla барои шумо мондем. ҳамахи рангай. коробкаш автоматика. рақамаш ҳам мемонем дар ҳамҷа 980 037070. занг занем бо муомила кунем бародаро. мошин американка дар кузуфи седан. автоматика мешини худаш мерава бачако. дар соли 2009 4 баллони 80%. кондисионер кор мекунад. печкош кор мекунад. краска худшай живой ай. ҳай бо бачако аз мо як реклама бимондем. тон далши муомила кунед. соҳиби мошин қайти мошинчаро гирен. эълони навбатии Audi A4 ки дар комментария навистам монен. дар хуҷанд бо нархи 40000 сомонӣ. зушоиш танҳо бензин газ. солиш 98 моториш 1.8 бачаҳо. коробкаш механика. занг занен мошин мега дар ҳолати хуб аст. ҳама тарафа кондисионер кор мекунад. электропакет дарош. дигар тарафора масалан оиди дигар ҷош мода маълумот надодан. мода маълумоти мухтасар додан. хутон занг занен оиди мошин маълумоти мухтасар гирем бардоро. бардоро аз ҳамон лайкора масалаша конкретни бинен. дастгирӣ кунен. видеонавора поделиса кунен. видеоҳои беҳтарин интизор шавен. мо ҳаррӯза соатҳои 7:00 ба вақти Тоҷикистон мо видеонавор мекунем. барои шумо метавонед ҳар рӯз тамошо кунед бародари азиз. соати 7:00 барои шумо видеонавораи нав пешниҳод мекунем. дастгирӣ кунед, лайкора монед. боқӣ дар амони худо. то видеои баъдина як рекламаи дигар тамошо кунем бачаҳои азиз.
салом тамошобинони азиз, ба маълумоти шумо мерасонам ки ҳамин бародари мо архитектор ё лоиҳакаш мебошад. Лоиҳаи ҳамаи намуди биноҳоро месозад. Шумо замини ҳавлигӣ доред, аммо намедонед чӣ гуна хона созед ва ё мағозаву иншоотҳои дигар, пас ба ин бародар муроҷиат кунед. Барои шумо лоиҳаи дилхоҳ иншоотро тартиб медиҳад. бародар қайд карданд ки лоиҳаи шуморо аз ташхиси экспертизаи давлатӣ мегузаронад ва 100% кафолат медиҳад. рақамҳои ватсапи бародар дар рӯи экран ҳаст. марҳамат муроҷиат намоед.